салом алейкум ҳамдорон азиз, имрӯз 20 августи соли 2025 қарор дорем дар боғи ман. Дар назди бутаи ангури кишмиши ламбаржини. бовар кунед, ин қисмати боғ умуман нигоби надорад, вақт надорем, қисмати поёнида мо аҳамият медодем, қисмати поёнро инҷоро аҳамият надодем, чунки писта шинондаги ҳастем ва ин қисмат мехезад гуфта аҳамият надодем. ва ҳозир омадам ҳамин ламбаржини дар замини лалми аст. ҳамин мо оби қатраги кашидагӣ, лекин беоб ки ҳастем, ягон мартиба об надодем ҳамиро. орзу доштем ха обро мумкин 3-4 рӯза наздик мо аз лаби соҳ биёрем, худо хоҳад бо нишон метам ба шумо. мана ин ламбаржине ки дар замини лалми шудааст. беҳтарин ангур шудааст дар замини лалми. ҳозир ман як 2-3 донаш чинда ба шумо бинед хушаро. ин бинед. ин аз ҳусайни мо дарозтар шудааст, лекин бедона аст. шириниаш ҳам дар замини лалми ки аст қанд дорим. ман хеле гуфтам, мо нигоҳ ки накардем, ман инҷош аллакай мавиз шуда рафтодааст. занбурҳо хӯрдан, чумчуқҳо хӯрдан мана. дидед? ин дар замини лалми мебошад. яъне ки замини беоб. ягон маротиба об надодем, мо шуморо фиреб намекунем. чунки об надорем. ина бинед. ина бинед. чӣ хел дароз. анакун ин хубияш чиест? хубияш он ки ин бедона аст. ин кишмиш аст. аз оилаи бедонаҳо аст. ҳозир ман мехӯрам. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. қарсашро шумо гӯш кунед. анакун мегазам, мешканам. мана бедона. боинашро шиканем. ой бо адарозяш мешканад ина. ана бинед. аз ин мо дорем тахминан як 50 ё 100 ниҳол дорем. тирамо мефурӯшем. ҳозир дар сатил дорем 80 сомони ниҳолаш. майдача, лекин ҳозир шинонедагар вай то тирамоя бақувват мешавад. дар лалми нақсар мешудааст. ширинтар мешудааст. дароз мешудааст. замини беобду беҳтарин мешудааст. ҳамдорон азиз, мана ин буд кишмиши ламбаржини сафеди бедона. дар бозор ангури сафед харидораш бисёртар аст. ангури сурху сафед, сиёҳ харидораш кам аст. сурху сафед харидораш бисёртар аст. мана шириниаш ҳусайни мубарин ҳамқадар ширин шудааст. ман ҳамдорон азиз, ба касе дар кор аст ниҳолаш муроҷиат кунад, телефонро мо мемонем. ҳозир гирад дар дарони сатил 80 сомон. тирамо вақашо намедонам, барои ки мо кам дорем. ва тирамо ба гумонам ҳам 80 сомонӣ бе сатил мегирад. агар монад. ана дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони шумо бошад.